Ассалому алайкум, бародарои азизум. Ҳама каса созен, хубен. Ва имрӯз, 19 июл, бародарои азиз, курси бонкҳои Тоҷикистон: 1000 рубл дар Бонки Миллии Тоҷикистон 120 сомон, дар Бонки Эсхат 1000 рубл 120 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 120 сомон, Ҳумо 1000 рубл 120 сомон, Спитамен бонк 1000 рубл 120 сомон. Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 118 сомон, Бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 118 сомону 50 дирам, Казкоммерцбонк 1000 рубл 117 сомон, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубл 115 сомон. Ва агар заҳмат набошад, бародарои азиз, якдона лайка ва ҳатман дар канал подписаться, чунки ҳаррӯза хабарҳоро метавонед дар канали мо тамошо карда, видеоро ва бохабар бошед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар комментария бинависед. Агар видеои мо маъқул бошад, бародарои азиз, дастгирия фаромӯш намекунем, як дона лайк ва ҳатман подписаться дар канали мо. Худованд нигаҳбони шумо.